рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад, бинандагони гиромӣ ва мухлисону алоқамандони футбол. гузориши мустақими мо аз ҷараёни бозии даври 19-уми рақобатҳо дар Лигаи олии футболи кишвар бо иштироки дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва Барқчии шаҳри Ҳисор манзуратон мегардад. ин яке аз бозиҳои бисёр ҷолиб ва диданӣ дар доираи рақобатҳои ин давр ба ҳисоб меравад ва умедвор ҳастем дастаҳо чунин як рақобате ки аксарият интизоранд барои мову шумо пешниҳод мекунанд. дар бораи ҳайати ҳар даста баъд аз чанд лаҳза хоҳем гуфт ва ин лаҳзаҳо ҷои ёдоварист ки дар ҷадвали умумии рақобатҳо дар мавсими кунунии Лигаи олӣ тавре дида мешавад. дастаи Барқчӣ хело муқобилияти арзанда нишон дод ба як қатор тимҳои пешсаф, аз ҷумла онҳо чанд муддат пештар аз ин пешсафи ягона вахши шаҳри Бохтарро дучори шикаст карда буданд ки ин барои дастаи вахш нахустин бохт дар мавсим ба ҳисоб мерафт. ҳамчунин дастаи Равшан ки ҳоло дар қатори дастаҳои пешсафи Лигаи олӣ қарор дорад бо 32 имтиёз дар зинаи чорум ҷо гирифтааст. Барқчӣ бошад бо 24 хол дар зинаи ҳаштум аст. аммо дар сурати комёбӣ дар рақобати мазкур дастаи Барқчӣ метавонад шумораи имтиёзҳои худро бо дастаи Регартадази шаҳри Турсунзода ки 27 имтиёз дорад баробар намояд. тари ҷойгишави футболбозони Равшан барои бозии имрӯза 4-4-2 муайян шудааст. Азизбек Ҳаитов дар хатти ҳамла имрӯз тавре мову шумо мебинем дар баробари ҳамдастаи дигараш бозӣ мекунад ва дар бораи ҳайати дастаи Барқчӣ ҳам бояд бигӯем ки ин тим ҳайати хубе дорад, гарчанде аксари бозигарон ҷавон ҳастанд, аммо онҳо дар сатҳи бисёр хуб дар рақобатҳо иштирок мекунанд. дар хатти ҳамла ҷовидон Хушвақтов дар паҳлӯи Фредрик Асанте барои мо нишон дода шудааст, аммо аз эҳтимол дур нест ки аслан бо як ҳамлагар дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор бозӣ мекунад ва онҳо дар дидори имрӯза бештар бо тари ҷойгишави 4-5-1 ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ҳама чиз барои оғози рақобати имрӯза тайёр аст. мо садоиштаки доварро интизорем. сардовари рақобати имрӯза Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак аст, ба ӯ Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Хусрави Сидиқзод аз Душанбе кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Меҳрубон Шамсиддинов аз Душанбе аст, нозири доварон Диловаршоҳ Орзуев аз Ҳисор ва комиссари бозӣ Субҳон Хоҷамов аз Душанбе. ҳама чиз тайёр аст. дӯстони гиромӣ, бори охир ба соати худ назар меандозад Насрулло Кабиров ва иҷозат медиҳад то бозӣ шурӯъ шавад. биёед зуд ба ҳайатҳои ҳарду даста назар андозем ва шурӯъ мекунем муаррифии бозигаронро аз тими мизбон, зеро қонун қоида албатта тартиб ҳамин гуна аст. ҳайати дастаи Равшан дар хати дарвоза капитани даста рақами 55 Евгений Гритсенко, футболбозони хатти дифо Сорбон Ғиёсов рақами 74, рақами 23 Алиҷон Кароматлозода, рақами 26 Андрей Маркович ва рақами 5 Ҷамшед Махсумов. бозигарони хатти миёнаи майдон Саёди Ковузшо рақами 88, рақами 21 Шеридин Бобоев, рақами 8 Абдураҳмон Нозимов ва рақами 98 Алексей Гелавани. ҳамлагарон Азизбек Ҳаитов рақами 9 ва рақами 80 Салоҳиддин Эргашев нишон дода шудааст. аммо дӯстони гиромӣ, дар мавриди мавқеъгирии футболбозони дастаи Равшан, махсусан гурӯҳи футболбозони хатти ним муҳофиза ва ҳамла ҳатман боз истода мегузарем, зеро мумкин аст ки бисёре аз онҳо дар мавқеъҳои худ бозӣ накунанд. сармураббии даста Дмитрий Черешев аз кишвари Русия мебошад. ҳайати дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор аз бозигарони зерин иборат. дар хатти дарвоза рақами 27 Куае Готсон, футболбозони хатти дифо рақами 24 Меҳрубон Ғаффорзода, рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 44 Диловар Ҷамшедзода, рақами 55 Шаҳриёри Иноятулло. футболбозони хатти ним муҳофиза аз бозигарони зерин иборатанд. инҷо ҳуҷуми бозигарони Равшанро мебинем. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ба самти Ҳаитов буд, аммо тӯб аз майдон берун карда шуд. Меҳрон Мадаминов рақами 9, рақами 13 Онана Жайрус Ландри, рақами 31 Масрур Қиёмиддинов ва рақами 10 Азизбек Далиев. футболбозони хатти
ним муҳофиза ҳастанд. ҳамлагарон ҷовидон хушбахтов рақами 8 ва рақами 11 Фредерик Асанте. сармураббӣ Алифбек Беромов. Далиев. хуб, довар чӣ ишора мекунад? вайрон шудани қоидаи бозиро ба фикрам зидди Азизбек Далиев ба эътибор гирифт. сардовари рақобати имрӯза Насрулло Кабиров. Азизбек Далиев тавре медонед ба тими миллии кишвар ба бозиҳое ки дар моҳи октябр буданд даъват шуд. ҳамроҳи боз як футболбози дигари Барқчии Ҳисор Мусо Қаҳоров. тавассути канори чап ба ҳуҷум гузаштани бозигарони дастаи Равшан натиҷа намедиҳад. аз бозиҳое ки дар доираи даври мазкур ба нақша гирифта шуда буд, танҳо як рақобат, он ҳам бо иштироки дастаҳои вахши шаҳри Бохтар ва Истиқлоли Душанбе сурат нагирифт. бозии марказии давр буд, аммо бо сабаби он ки футболбозони тими миллии кишвар аксарияташон узви дастаи Истиқлол ҳастанд, дертар аз Малдив ба ватан баргаштанд. ин рақобат ба таъхир гузошта шуд. ва дар маҷмӯъ агар мо ба ҷадвал таваҷҷӯҳ кунем, дастаи Истиқлол бо дар назар дошти бозие ки дар ин давр ҳам доира мекунад, ба ин тартиб 3 бозӣ дар хазина дорад, вахш 1 бозӣ ва дигар ҳамаи дастаҳо бозиҳои худро дар доираи даври мазкур ки доир карданд, баъзеашон акнун доир карда истоданд. шумораи умумии бозиҳои баргузор кардаи онҳо мутобиқ ба шумораи даврҳои баргузор шуда ба 19 рақобат баробар хоҳад буд. то анҷоми мавсим 3 даври дигар боқӣ мемонад. ва маҳз анамин бозиҳои дар пеш истода барои муайян кардани мавқеи ниҳоии дастаҳо хело нақши созгор ҳам дорад. ҷо офсайд нест. Салоҳиддин Эргашев аз як кас гузашт, баъдан зарба мезанад ва каме баландтар. қаблан мо бениҳоят голи зебои ӯро ба дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш дида будем ва маҳз анамон голи бисёр зебои ӯ пирӯзии дастаи Равшанро дар муқобили Артиш таъмин карда буд. бори дигар метавонед бибинед. зарба бо пои чап иҷро шуд аз сӯи Салоҳиддин Эргашев, аммо каме баландтар. хуб, дастаи Равшан ҳоло шумораи имтиёзҳояш бо тими Артиш баробар аст. 32 имтиёзӣ доранд ҳардуи ин дастаҳо ва мутаносибан дар зинаҳои сеюму чорум ҷо гирифтаанд. инҷо ирсоли тӯбро мебинем. бенатиҷа аст ин партов ва ҳамин лаҳзаҳо баробар бо рақобати мазкур. инчунин дӯстони гиромӣ, боз як бозии дигар ҳам сурат гирифта истодааст дар шаҳри Истаравшан. дастаи Истаравшан бо клуби марказии варзиши Артиш бозӣ карда истодааст. ба ҳуҷум пайвастшавии Маркович дар лаҳзаи қаблӣ натиҷа надод.
бозигарони равшан аз нав тавассути канори рост ба ҳуҷум мегузаранд. Салоҳиддин Эргашев. давре мо болотар гуфтем, Салоҳиддин Эргашевро аслан ҳамчун ҳамлагар барои мо нишон доданд, ҳам дар суратҷаласаи рақобати имрӯза, ҳам дар мавқеъгирии графикии бозигарон пеш аз оғози рақобат, аммо амалан мо тавре мебинем ӯ дар канори хатти нимуҳофиза бозӣ карда истодааст. ба ин тартиб метавон гуфт бештар дар хатти ҳуҷум мо Шеридин Бобоевро мебинем. ҳамлагари асосии дастаи равшан Олауло ва Аянвале бо сабаби он ки корти сурх гирифта буд дар рақобати равшану артиш дар дидори имрӯза ба майдон баромада наметавонад. Ҳаитов аз канори чап ҳаракатро давом медиҳад ва инҷо партофти тӯб аз сӯи ӯ натиҷа надод. Ҷамшед Махсумов барои иҷрои зарбаи кунҷӣ акнун тайёрӣ мебинад. Абдураҳмон Нозимов пас дод ба Махсумов, боз паси ҷавобӣ ба Нозимов, инҷо акнун ирсоли тӯб ва бо ҳамин тавре мебинед тӯб аз майдон берун мебарояд. партофти анҷомдодаи Абдураҳмон Нозимов он қадар натиҷа надод. хуб, дар бораи мавқеъгирии бозигарони дастаи барқчӣ ҳам тавре мо болотар гуфтем. баъзе чизҳо нофаҳмо боқӣ монд, аз ҷумла оне ки Ҷовидон Хушвақтов дар хатти ҳамла бозӣ мекунад ё на. Аслан ӯ ним муҳофизаткар аст ва мо тавре дар дақиқаҳои аввал мебинем аслан Ҷовидон дар хатти маркази майдон бозиро давом медиҳад. бештар Азизбек Далиев дар хатти ҳуҷум ба Фредерик Асанте кӯмак карда истодааст. ҳамчунин дар баъзе аз ҳолатҳо тавре бармеояд, аз эҳтимол дур нест ки барқчӣ бо се дифоъгари марказӣ ҳам бозӣ дорад ва Шаҳриёри Иноятуллову Меҳрон Мадаминов ба ҳайси фулбекҳо ҳаракат карда истоданд. дар маҷмӯъ метавонем бигӯем 5 дифоъгар, аммо ҳангоми ба ҳуҷум гузаштан ин ду чеҳра низ бештар ба хатти ҳамла кӯмак мерасонанд. пас Шаҳриёр ба қафо, тавассути канори рост акнун ҳуҷуми дастаи барқчӣ мебоист роҳандозӣ шавад, аммо на. ин бозӣ ҳам натиҷа надод. муддати тӯлонӣ аст ки дастаи равшан бозӣ баргузор накардааст. охирин рақобати онҳо рӯзи 28 сентябр буд. аз дур зарбаи иҷро шуда хело баланду ноаниқ аст. Абдураҳмон Нозимов дарвозаро хато ба нишон гирифт. ба ин тартиб дар моҳи октябр ду бозӣ ва дар моҳи ноябр ду бозӣ доир хоҳад кард тими равшан. онҳоро ин ҳафта
боз як дактараш ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе боз як рақобати бисёр сахту сангин интизор аст. бозии сафари зидди Истиқлол. равшан дар марҳилаи якум дар хонаи худ тавониста буд Истиқлолро шикаст диҳад 1-0 ва акнун барои оне ки равшан то ба охир дар пойгаи қаҳрамонӣ имкониятҳои худро нигоҳ дорад дар баробари Истиқлол тими дигари даъвогари асосии чемпионӣ лозим меояд дар бозии сафарӣ низ натиҷаи мусбиро ба қайд гирад. саволи асосӣ ҳамин аст ки оё метавонанд ё на. ҷамшед махсумов партофт ба ҷаримагоҳ ва инҷо ба ҳуҷум пайвастшавии маркович натиҷа надод. маркович ба ҳамдастааш ишора мекунад ки андаке босуръаттар бояд дар ҳамон ҳолат партофти тӯб сурат мегирифт. غیر از این رقابت برای равшан танҳо як бозии дигар дар хона боқӣ мемонад ва аз се бозии боқӣ монда дар маҷмӯъ дутоаш дар сафар хоҳад буд. яке зидди Истиқлол, дигаре зидди Ҳулбук. бозии зидди Ҳулбук ҳам бисёр муҳим хоҳад буд. дар ин бора баъдтар мегӯем. инҷо фурсат барои зарбазанӣ пайдо намешавад. талошҳои Салоҳиддин Эргашев бисёр олӣ ва ниҳоят ҳанӯз зарба зад ва дарвозабон аз уде бартараф кардани ин зарба баромад. дар алоҳидагӣ як худи Салоҳиддин Эргашев инҷо бубинед чӣ корҳоеро анҷом медиҳад. муҳаммад Камол ва баъдан Диловар Ҷамшедзода натавонистанд пешироҳи ӯро бигиранд. ҳамчунин меҳрубон ғаффорзода ҳам ба ин муборизаҳо ҳамроҳ шуд, вале ин се дифоъгари марказии дастаи барқчӣ натавонистанд садироҳи Салоҳиддин Эргашев шаванд. аммо дар навбати худ зарбаи задаи Салоҳиддинро дарвозабон Куае Готсен бартараф кард. ва ҳолате ки қоидаи бозиро Шаҳриёри Иноятилло вайрон мекунад, зидди Андрей Маркович мо дар саҳнаи такрорӣ мебинем. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва тӯб аз майдон бо ҳамин берун мешавад баъд аз партофте ки Ҷамшед Махсумов равон кард. тафовут байни равшан ва вахш ҳамин ҳоло 5 имтиёзро ташкил медиҳад ва ҷои ёдоварист ки равшан дар пеш боз зидди вахш ҳам бозӣ дорад, аммо дар хонаи худ. тибқи нақша рӯзи 1 ноябр он бозӣ бояд баргузор шавад. Салоҳиддин идомаи талошҳои ӯ инҷо боз ҳам натиҷа надод. ва тавре мебинед ҳар кадоме аз бозиҳои боқимонда барои тими равшани шаҳри Кӯлоб чандон рақобатҳои осон нестанд. ҳатто дидори имрӯза ҳам мо болотар гуфтем ки барқчии шаҳри Ҳисор вақтҳои охир чӣ гуна натиҷаҳоро ба қайд гирифта истодааст.
як давраи мушкилиҳое ки барқчӣ дошт, он аз охири моҳи апрел то ба охири моҳи май буд. 5 бозие ки бидуни ғалаба барои онҳо сипарӣ шуд. 3 бохту 2 мусовиро доштанд дар ҳамон байн. аммо ҷои таъкид аст ки дар ҳамон давра ҳам барқчӣ тавонист аз тимҳои қавӣ мисли хуҷанд ва вахш имтиёз гирад ва тавре аз натиҷаҳои умумии барқчӣ зидди дастаҳои пешсаф бармеояд. хело рақобати арзанда нишон доданд ба тимҳои пешсафи лигаи олӣ ба 6 гунаи аввал. барои мисол дар марҳилаи дуюм аз Регар Тадас ҳам имтиёз гирифт. ин тим Эсхатаро шикаст дод, ҳамчунин вахшро мағлуб кард, бо тими Артиш мусовӣ намуд. ва илова бар ин бояд бигӯем ки онҳо зидди Истиқлол ҳам бозии арзанда нишон доданд. гарчанде мағлуб шуда бошанд ҳам, аз рӯи бозӣ ва ҳунарнамоие ки доштанд дар рақобати рӯзи 24 сентябр бо Истиқлол хело ва хело ҳунарнамоии хубу шоиста аз сӯи бозигарони шаҳри Ҳисор дида шуд. ва дар ин замина бояд мо воқеан эътироф кунем ки Алифбек Беромов ва ситоди мураббиёни ӯ дар давоми имсол хело корҳои хубу назаррасро дар ҳайати дастаи барқчӣ анҷом доданд. Шайрус Ландри ба канори рост тӯбро равон кард. Меҳрон Мадаминов аз ӯ тӯбро Саёди Ковусшо мегирад. Ҳаитов дар канор буд, аммо паси додаи Саёди Ковусшо чандон хуб нест ва баъдан Азизбек Ҳаитов маҷбур мешавад қоидаи бозиро вайрон кунад. ҳангоми ба ҳуҷум гузаштан бозигарони барқчӣ акнун ба хато роҳ медиҳанд ва қоидаи бозӣ аз сӯи онҳо вайрон карда шуд. бори дигар ҳолатро метавонед бубинед. Ҷовидон Хушвақтов дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. бозие ки барқчиву равшан дар марҳилаи якуми чемпионат байни ҳам доштанд, он ҷо ҳам як рақобати бисёр тезу тунду ҷолибро мо дидем ва 2-1 дар ҳамон бозӣ равшан дар сафар комёб шуд. Комрон Турсунов ва Ҷамшед Махсумов аз ҳайати дастаи равшан ба задани голҳои зудҳангом муваффақ шуданд дар бозии даври ҳаштум ба дарвозаи барқчӣ. баъдан Муҳаммад Камол дар дақиқаи 43 ҳисобро коҳиш дод, аммо дар нимаи дуюм дигар мо голҳоро надидем. пас ба канори чап аз ин ҷо гузариши бозигари дастаи равшанро мебинем. фурсати зарбазанӣ пайдо намешавад ва қоида вайронкунӣ ҳам набуд. албатта андаке бархурд буд, вале он ҷо қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. Азизбек Далиев гузариши ӯ аз канори чап, партофт ба ҷаримагоҳ ва бубинед ки чӣ ҳолате ба миён меояд дар ин лаҳзаҳо. иштибоҳан Алиҷон Кароматуллозода аз сӯи дарвозаи худ тӯбро равон кард. мо як бори дигар мебинем ин ҳолатро. зарбаи кунҷӣ бо иштироки бозигарони дастаи барқчӣ. ин нахустин зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи меҳмон аст. ирсоли тӯб натиҷа надод.
ва инҷо тавре маълум мешавад Азизбек Ҳаитов зимни роҳандозии ҳамла ба хато роҳ доду қоидаи бозиро вайрон кард. як бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. бо вуҷуди талошҳои зиёд будан аз ҳарду тараф, мо то ҳамин лаҳза вазъияти хатарноки ҷиддиеро гӯем ки пайдарҳам бошаду умуман фурсатҳои голзанӣ зиёд ба миён ояд дар рафти бозӣ надидем. танҳо як имконияте ки Салоҳиддин Эргашев дошт онро метавон ба хотир овард. боз ма аз ҳамин футболбоз як зарбаи дигар аз дур зад, вале он зарба каме баландтар рафта буд. дигар фурсатҳои голзанӣ дар давоми дақиқаҳои сипаришудаи бозии имрӯза дар қисми аввал дида нашуд. توپ در اختیار فوتبالبازانی равшан аст. аз ин хотир довар иҷозат медиҳад ки ҳуҷум давом ёбад ва пеши роҳи ин зарбаи Азизбек Ҳаитов ҳам гирифта шуд. бозигари равшан бошад то ҳанӯз осеб дораду дар замин хобидааст. ҳамдастҳояш ҳам мехоҳанд ки ҳуҷум идома ёбад ва боз як футболбози дигари барқчӣ ҳам каме осеб гирифтааст дар ҳамин лаҳзаҳо. бозӣ бошад идома дорад. пайдар ҳам инҷо талошҳои бозигарони дастаи равшан ва акнун Ҷамшед Махсумов аз ҷои худ боло шуд. ҳуҷум идома дорад бо иштироки футболбозони дастаи равшан, гарчанде яке аз бозигарони ин тим Маркович болотар ишора кард ки бояд тӯбро аз майдон берун кунанд ва ё интизор шаванд ки кӯмаки тиббӣ расонида шавад ба бозигари барқчӣ, аммо ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ сурат гирифт. шаҳриёри Иноятулло қаблан дар ҳайати дастаи равшан бозӣ карда буд. ин футболбоз дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо мебинем андаке осеб гирифт. Фредрик Асанте аввалин шуда ба тӯб мерасад ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи барқчӣ ҳоло таъин мешавад. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ натиҷа надод. мубориза бошад идома дорад. футболбозони барқчӣ тӯбро аз нав соҳиб шуданд. Далиев боз як партофти дигар аз сӯи ӯ ва бубинед ки инҷо тӯб аз ҳама мегузараду аз майдон берун мешавад, вале маълум мешавад ки тӯб ба бозигари дастаи равшан расидааст. аз ин хотир зарбаи кунҷӣ аст, ин дафъа аз канори муқобил. боз як ирсоли дигар ва Гритсенко тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард, дар ҳоле ки метавонист беҳтару хубтар бозӣ кунаду тӯбро ба дастони худ гирад ва ҳеҷ имконе барои идома додани ҳуҷум ба дастаи ҳариф надиҳад. мо чун ба охири мавсим ҳам наздик шуда истодаем, дидан мумкин аст ки дар бозиҳои охири лигаи олӣ ташрифи мухлисон ба варзишгоҳҳо бениҳоят кам шудааст. Шеридин Бобоев пас Мақафо ва инҷо тавре мебинед Ҷамшед Махсумов дар иҷрои паси ҷавобӣ ба Андрей Маркович иштибоҳ мекунад.
чун дар додани пас хато кард Ҷамшед Мақсумов андаке назар андохт ба майдон ва шояд ишорааш ба он буд ки каме ноҳамвориҳое ки ҳаст дар лаҳзаи пас додан таъсири худро дошт. дидан мумкин аст ки дӯстони гиромӣ чӣ гуна чамани варзишгоҳҳо ҳам дар Кулоб арена андаке аллакай рӯ ба зардӣ овардааст. умуман моҳи дуюми тирамо ҳам ба хотимаи худ наздик мешавад ва мо ҳамон тавре мебинем чамани варзишгоҳҳо ба оҳистагӣ зард шуда истодаанд. аммо муҳим аст ки дар ҳамин гуна ҳолатҳо аз аввали мавсим дастаҳо бо кишоварзони бо таҷриба онҳое ки гӯем дар ин соҳа таҷрибаи баланд доранд ҳамкорӣ карда корҳои агротехникиро дуруст анҷом диҳанд ва дар ҳолати хуб чамани варзишгоҳро нигоҳ доштан ҳам то охири мавсим имконпазир ҳаст. ҳатто мавсими нав ки рақобатҳо дар лигаи олии мо аз ибтидои моҳи март шурӯъ шуд, яъне як моҳ барвақттар, мавсими баъдӣ ҳам аз эҳтимол дурнес ҳамин гуна мешавад. чамани варзишгоҳҳоро дар ҳолати хуб нигоҳ доштан имконпазир ҳаст. таҷрибаи баъзе аз дастаҳои лигаи олӣ ба ин чиз далолат мекунад. ирсоли тӯбро мо мебинем. инҷо партофт натиҷа надод. боз пас ба қафо. алиҷон кароматуллозода акнун ба дарвозабони худ Евгений Гриценко тӯбро равон мекунад. Гриценко ба канори чап тӯбро равон кард. хуб пешироҳи ҳамлаи дастаи равшан гирифта нашуд. акнун мо тавре мебинем як бозигари дастаи барқчӣ каме осеб гирифтааст. Ҷамшед Мақсумов бо тӯб. ҳуҷум бошад идома ёфтанаш ҳам мумкин аст. Салоҳиддин Эргашев тӯбро мегузорад ба Ҷамшед Мақсумов ва то ҳанӯз як бозигари дастаи барқчӣ осеб дорад. акнун бозигарони равшан тӯбро аз майдон берун карда истоданд то ин ки кӯмаки тиббӣ ба футболбози ҳариф расонида шавад. ин Азизбек Далиев аст. футболбозе ки ин мавсим хело хуб дар рақобатҳои лигаи олӣ иштирок дорад. Шеридин Бобоев тавре дидан мумкин бо дасташ ҳаракати зиёдатӣ дошт дар лаҳзаи қаблӣ ва аз эҳтимол дур нест ки бо оринҷи худ каме ба қафаси синаи бозигари ҳарифам бархӯрд. қатъи назар аз оне ки имрӯз барои тамошои бозии мухлисон камтар омаданд, варзишгоҳи Кулоб арена яке аз варзишгоҳҳои сермухлистарин дар рақобатҳои мавсими кунунии лигаи олӣ боқӣ мемонад. аз ин ҷиҳат албатта танҳо ду варзишгоҳ аст ки метавонем бигӯем хело фаъол ҳастанд. яке Истарафшан арена, дигаре Кулоб арена. яъне аз нигоҳи ташрифи шумораи зиёди мухлисон ба бозиҳо агар мо баҳо диҳем. дастаҳои дигар ҳам кор карда истоданд то ин ки мухлисон бештар ҷалб карда шаванд, аммо дар ин замина ҳоло беҳбудиҳои ҷиддӣ дида намешавад. анамин ҳаракат тавре мебинед ҳам Азизбек Далиев ишора дорад ки аз зунуяш осеб гирифт ва ҳам ба фикрам ҳамон ҳолате ки бо даст бо оринҷи худ дактараш ҳаракати зиёдатӣ дошт. Шеридин Бобоев боис бар он шуд то Далиев каме осеб бардорад. дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини мавсим тавре медонед Азизбек Далиев дар қатори пешсафон аст. ӯ ҳоло аз ду нишонзани беҳтарини мавсим Квадво Фримпонга аз Регартадас ва Димитро Биланог аз Вахш як гол кам дорад. онҳо 7 голӣ доранд. Далиев бошад бо 6 гол мисли Нуриддин Ҳамроқулов, Пол Камолафе, Олаулова Аянвале дар зинаи дуюм
қарор дорад. با بازیگران دسته بخشی میاسر نشده ایستاده است که هجوم‌های خطرناک راه اندازی کنند. دوار صدایشته که خود را بلند میکنند. از بکاییتف در لحظه قبلی قاعده بازی را ویران کرده بود. زیدی مسرور قیومیدینوف بار دیگر میتواند ببینید. محمد کمال از اوده برطرف کردن این حالت برآمد و در واقع باید ما اعتراف کنیم که برقچی با سه دفاعگری مرکزی بازی کرده ایستاده است. مهربان غفارزاده پیشروی حمله نوبتی دسته روشن رو گرفت. گای گودسون با ضربه قوی توپ رو به خط حمله روان میکند. اینجا باشد تلاش‌های فردریک اسانته هیچ نتیجه نمیدهد. خطای فوتبالبازان دسته روشن در لحظه قبلی، اما زود باز اشتباه خود را آنها برطرف کردند. مبارزه فوتبالبازانی برقچی باشد برای راه اندازی هجوم نتیجه نمیدهد. باز یک خطای دیگر از سوی فوتبالبازانی روشن دیده شد. اینجا اکنون ارسالی توپ به جریمه‌گاه، دلیف با توپ. از دور ما اینجا ارسال توپ رو میبینیم. بسیار خوب فکر کرده بود مسرور قیومیدینوف در لحظه قبلی، اما هم دستایش در جریمه‌گاه موفق نشدند و در حالت قبلی وقتی هجوم برطرف کرده شد ممکن بود بازیگران دسته روشن با ایستگی بدون سر و صدا شدن از همون حالت بیرون برآیند. و گریتسنکا در این حالت قریب بود به اشتباه راه دهد.
як бори дигар биёед бубинем. баъд аз ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ Евгений Гритсенко ки ҳолатро хело хуб пайгирӣ мекард, тӯбро аз дасташ раҳо намуд дар аввал, вале зуд тавонист хатои худро ҷуброн кунад. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва фурсати беҳтарин, аммо имконият чӣ гуна аз даст меравад. ҷамшед Махсумов дар ин лаҳзаҳо фурсати бисёр хуберо сарфи назар кард. ва мо шумо такроран мебинем ирсоли тӯбро ба ҷаримагоҳ чӣ гуна зебо буд. ӯ ҳам бо як расиш тӯбро ба дарвоза равон кард. бо пои чап ин зарба сурат гирифт, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. инак имконияти дуюм барои дастаи Равшан дар ҳафти бозии имрӯза ба миён меояд. фурсати аввал барои Салоҳиддин Эргашев буд ки болотар гуфтем ва зарбаи задаи ӯро дарвозабон Куае Готсон бартараф кард. Шаҳриёри Иноятулло ба қафо пас медиҳад. Диловар Ҷамшедзода. инҷо ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ҳеҷ натиҷае надод. боз як ирсоли дигар ва инҷо тавре дида мешавад партофти тӯб ҳеҷ натиҷае намедиҳад. Шеридин Бобоев вазъияти хатарнок аст, аммо инҷо зарбаи қавитар лозим буд. Шеридин хуб ба мавқеи озод баромад, тӯбро қабул кард, баъдан боз каме дигар ҳаракат карда зарба зад, вале ин зарбааш аслан он қадар қавӣ ва дақиқ ҳам гӯем набуд. хуб дақиқ буд ба ҳар ҳол, вале чандон зарбаи маҳкаму қавӣ сӯи дарвозаи ҳариф набуд. ин гуна зарбаҳоро дарвозабон ба осонӣ бартараф мекунад. ба оҳистагӣ бартарӣ ба дасти Равшан акнун ба пуррагӣ гузашта истодааст ва онҳо фавлона боз ҳам ҳуҷумҳои худро ба роҳ монда истодаанд. ҳар қадар фавли онҳо зиёдтар шавад ва ҳуҷумҳо бештар гардад, имконияти голзанӣ ҳам метавонад беҳтару хубтар ба миён ояд. ва идомаи ҳамларо мебинем. инҷо ғайриинтизор тӯб аз бозигарони барқчӣ мегузарад. фурсати беҳтарин аст барои Салоҳиддин Эргашев, аммо зарбаи задаи ӯ тавре мебинед натиҷа надод. илова бар ин рафти ин ҳуҷум баъдан боз дошта шуд аз сӯи Насрулло Кабиров. ва биёед мо саҳнаи такрориро бубинем. ишораи довар ба он аст ки дар ҳамон лаҳза қоидаи бозӣ вайрон шуд. мо шояд боз ба чанде аз саҳнаҳои такрории дигар ҳам таваҷҷӯҳ кунем. Куае Готсон осеб гирифтааст, аммо мо интизор мешавем ки боз барои мо саҳнаҳои такрории дигареро аз ҳолати қаблӣ нишон диҳанд. хуб аз ин ҷо чизе дақиқан барои мо аён намешавад, вале маълум мегардад ки шояд дар ҳолати пештар аз он вақте Салоҳиддин Эргашев тӯбро қабул кард, маҳз ҳамон ҷо қоида вайронкунӣ сурат гирифта буд, аммо мо ҳамон ҳолатро такроран дида натавонистем. яъне танҳо барои мо ҳамон давраи охир ё ҳолати охирӣ
ҳуҷум вақте зарбасӯи дарвоза буд онро пешниҳод карданд. Салоҳиддин пас медиҳад ба Маркович. инҷо идомаи ҳуҷумро бо иштироки футболбозони дастаи Равшан мебинем ва зарбаи иҷро кардаи Шеридин Бобоев акнун хато меравад. Шеридин Бобоев ҳам дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин яке аз пешсафон аст. дар даҳгонаи аввал ҷо гирифтааст, аммо барои беҳтар кардани омори худ ҳоло вақт дорад ва ҳам шояд дар бозии имрӯза Шеридин аз ин ҷиҳат мумкин комёбам шавад. аз нази дарвоза акнун тӯб бояд ба бозӣ дароварда шавад. дастаи Равшан қабл аз пирӯзие ки зидди Артиш дошт дар се бозии чемпионат пайдар ҳам мусовӣ кард, аз ҷумла бо Регард Адас, бо Ҳосилот ва ҳамчунин бо Панҷшер. ва имтиёзҳои зиёдеро ҳам ба ин тартиб тими шаҳрӣ кӯлоб аз даст дод. инҷо акнун бар асари нофаҳмие ки буд фурсат аз даст меравад ва мо бори дигар мебинем Шеридин Бобоев ба тӯб расида натавонист ба дастпаси бисёр хуби Андрей Маркович. Фредерик Асанте ҳоло тавре дида мешавад каме осеб гирифтааст. ва Асанте ишора бар он дорад ки дар муборизаи қаблӣ Алиҷон Кароматлозода берун аз қоида бо ӯ мубориза бурд ва бо дасташ ҳаракати зиёдатӣ дошт. ҳолат албатта аллакай гузаштааст. баъд аз оне ки кӯмаки тиббӣ расонида мешавад ба Фредерик Асанте, бозӣ бояд идома ёбад. вақти асосӣ хотима ёфт, 3 дақиқа вақт илова карда шуд. Фредерик Асанте ба майдон акнун бармегардад ва дар ин байн тавре мо мебинем дастаи Равшан аз нав барои роҳандозии ҳамлаи худ талош мекунад. Равшан дастае аст ки дар мавсими кунунии Лигаи Олӣ бештар аз ҳама бозиҳои худро мусовӣ ҷамъбаст кардааст. онҳо 8 бозии худро мусовӣ ҷамъбаст карданд ва 8 пирӯзӣ доранд. Азизбек Далиев партофти тӯб аз сӯи ӯ, аммо ин ҳолатро Гритсенко бартараф мекунад. баъд аз онҳо боз як дастаи дигаре ки шумора имтиёзҳои худро тавассути мусовиҳо гӯем хело зиёд аз даст дод, махсусан бо дастаи қисми поёнии ҷадвали мусобиқа тими Вахши шаҳри бохтар мебошад. онҳо 7 бор мусовӣ карданд. истиқлоли Душанбе ба фарқ аз ин ду довталаб зиёдтар ғалаба кардааст. 10 пирӯзиву 4 мусовӣ дорад ва 2 бохт дастаи шаҳри Душанбе.
حالا استقلال رو در پیش بازی ها بیشتر انتظارند و این تیم حتی اگر ما با در نظر داشتی رقابت‌هایش در مسابقات بین‌المللی بهادی هم، یعنی در لیگ چمپیون های دوی آسیا، آخرین بازیش روز 24 دکبر در سفر ضد دسته گوای هندوستان باید برگزار شود. حالتی افساید به قید گرفته شد و بعد از این با همین داور طوری اشاره میکند وقت هم خاتمه یافت. قسم یکمی رقابت جنبست میشود بدون گل، دسته ها 0-0 به تنفس میبرند. روشن فعالتر بود، امکانیت های بیشتر داشت اما از آنها استفاده کرده نتوانست و حالا دسته ها بدون گل میدان را ترک کرده ایستادند. با ما باشد تا اینکه قسم دومی رقابت را یک جا تماشا کنیم. نیمه دومی رقابت با اشتراک دسته های روشن شهری کولاب و برقچی شهری حصار اینک آغاز شد. طور ما و شما میبینیم حساب 0-0 است و به اعتبار دیگر در آغاز قسم دوم هیئت‌های هر دسته رو من برای شما گفته گذارم. با شروع نیمه دوم تغییرات در هیئت دسته ها دیده نمی شود. یوگنی گریتسنکو در خط دروازه دسته روشن است، او همزمان کاپیتان دسته می باشد. فوتبالگزار خط دفاع در مرکز سوربون یوسف با علی جان کرامتلوزاده، از دو کنار اندری مارکویچ و همچنین سیودی کوزشو هستند. بازیگران خط نیم محافظ جمشید مقسوموف، عبدالرحمن نوزیموف، عزیزبک حییتوف و همچنین طور دیده می شود صلاح الدین ارگاشوف و بازیگری دیگر با رقم 28 میلوش میلووانویچ است. حملگری مرکزی یگانه بازیگری خطی هجوم این شریدین بولبویف می باشد. خب نوبت به نوبت با او طور ما میبینیم گو عزیزبک حییتوف گو صلاح الدین ارگاشوف در خطی حمله کمک رسانیده ایستادند. سرمربی دسته دمیتری چریشف از روسیه. هیئتی دسته برقچی باشد از بازیگرانی زیرین ترکیب یافته است. اینجا هجومی بازیگرانی روشن رو بیاید ببینیم. ارسال توپ با سمت جریمه گاه بود اما به نتیجه. سیودی کوزشو و عزیزبک حییتوف طور میبینید توپ رو از دست میدهد. کای گوتسن در خط دروازه دسته برقچی است. اینجا حالتی که پیش برآمد گریتسنکو ببینید با چی آورده میرساند و حساب دوستان گرامی 1-0 به فایده دسته برقچی می شود. چی اشتباهی دغل بود از سوی یوگنی گریتسنکو و بعدا باز دفاعگران روشن به همین گونه خطا راه دادند. بسیار خطای دغل و نابخشیدنی بود از سوی گریتسنکو. اصلا این موسم چنین اشتباه‌ها با اشتراک دروازه‌بانی اوکراینی خیلی زیادند، مخصوصا در رقابت با دسته حاصلات. خاطرتان هست که چگونه او گل‌ها رو به دروازه‌اش سر داد. اینجا ببینید از موقع خود پیش میبراید اما خطا میکند. زود باید رفته جای خود رو میگرفت ولی با امیدی آنه که همدستایش این حالت رو برطرف میکنند او هم فکر کرد که تمام وضعیت رفت شد، اما نه این طور نیست دوستان گرامی. طور دیده میشود در اول هیچ گونه افساید نیست. فردریک اسانته نتوانست ضربه رو درست اجرا کند. توپ رو از بالای دفاعگران و دروازه‌بان به دروازه روان نماید اما او باز همون بریزه رو دوام داد و طور ما میبینیم سوربون یوسف هم با همراهی علی جان کرامتلوزاده نتوانستند بازی خوب نشان دهند. سوربون یوسف توپ رو خواست دورتر کند اما توپ راست و نزدیک فردریک اسانته اومد. ضربه آیسته ولی دقیق اجرا کرده او باعث بر آن شد که ما و شما به این ترتیب شده شدنی حساب رو ببینیم. خب اکنون درباره هیئت دسته
барқчӣ ҳам ба пурагӣ мегӯем. дар хати дарвоза кӯҳаи готсон аст. футболбозони хатти дифоъ меҳрубон ғаффорзода, муҳаммад камол, диловар ҷамшедзода ҳастанд. дар марказ аз канорҳо шаҳриёр иноятулло ва меҳрон мадаминов бозӣ доранд. бозигарони хатти миёнаи майдон онана жайрус ландри, масрур қиёмиддинов ва ҷовидон хушвақтов ҳастанд. ҳамлагарон азизбек далиев бо ҳамроҳии фредрик асанте. сармураббии даста алифбек беромов. ҷовидон хушвақтов ба марказ пас медиҳад. масрур қиёмиддинов тӯб ба довар расид. ва сардовари рақобати имрӯза насрулло кабиров ҳоло тӯбро ба бозигари дастаи барқчӣ бармегардонад. агар мо ба маълумотҳои омурии нимаи якуми рақобат бо иштироки ин ду даста назар андозем, пас тавре дида мешавад шумораи зарбаҳо 6-4, зарбаҳои дақиқ бошад 2-3 ҳисобида шудааст. дар нимаи аввал зарбаҳои кунҷӣ баробар 3-3 буд. ҳамчунин қоидавайронкуниҳо 5-3 ҳисобида шуд. ва илова бар ин дар бораи фойзи тӯбдории дастаҳо ҳам бояд бигӯем ки 58-42% тӯб дар ихтиёри бозигарони равшан буд. равшан дар қисми аввал имкониятҳои беҳтари голзанӣ дошт. ҳатман дар ин бора баъдан мегӯем. мо ҳолати осеб гирифтани футболбози дастаи барқчиро дидем ва ба ӯ кӯмаки тиббӣ расонида мешавад. ин лаҳзае ки масрур қиёмиддинов бо саиди ковузшо бархӯрданд ва баъдан боз лаҳзае ки футболбози барқчӣ осеб гирифт. ана ин ҳолатро такроран барои мо бори дигар пешниҳод мекунам ки воқеан масрур қиёмиддинов хато кард, аммо ҳолате ки бозигари дастаи барқчӣ осеб гирифт онро ҳам фикр мекунам пешниҳод кардан лозим меояд, то дақиқтар бубинем ки баъд аз кадом ҳолат диловар ҷамшедзода осеб бардошт. аз майдон берун бароварда мешавад диловар ҷамшедзода. довар ҳам интизор аст ки диловар ҷамшедзода аз майдон берун барояд, баъдан ӯ иҷозат медиҳад то рақобат идома ёбад. фурсатҳое ки дастаи равшан дошт бо иштироки салоҳиддин эргашев ва ҳамчунин шериддин бобоев ба миён омад. махсусан салоҳиддин дар як ҳолат аз дифоъгарони ҳариф гузашта зарба зад. дарвозабон кӯҳаи готсон онро бартараф кард. як мавриди дигар зарбаи ӯ каме баландтар рафт. шериддин ҳам фурсат дошт, аммо зарбаи ӯ на он қадар қавӣ буд. сӯи дарвозаи кӯҳаи готсон онро дарвозабони дастаи барқчӣ бартараф карда тавонист. бо шурӯи қисми дуюм тавре мо дидем акнун ҳисоб кушода шуд. чун ин ҳолат равшанро қонеъ намекунад, ҳатман дастаи мизбон дар ҳузури мухлисони сершумори худ барои нишон додани натиҷаи хуб ва бозии арзанда дар давоми дақиқаҳои баъдӣ фаъолтар хоҳад шуд. абдураҳмон нозимов паси ӯ ба ҳамдастааш инҷо идомаи ҳамла. вазъияти хатарнок аст. фурсат буд, аммо ин зарба иҷро шуда бо расиш ба дифоъгари дастаи барқчӣ тавре дида мешавад. сураташ коҳиш ёфт ва баъдан дарвозабон ҳолатро бартараф кард. ҷамшед махсумов пас дода буд ба салоҳиддин эргашев.
талошҳои навбатии бозигарони дастаи равшанро мо шумо мебинем. барқчӣ хело зиёд ба хатти дифоъ ҳам нишаста дар лаҳзаҳои зарурӣ барои худ метавонад ба аксулҳуҷум гузарад. ирсоли тӯбро мебинем. партов тавре дидед натиҷа надод. Сорбон Ғиёсов ва тӯб бо ҳамин аз майдон берун мешавад. хуб, ин лаҳзаҳо тағйирот аст дар ҳайати дастаи барқчӣ. футболбоз иваз карда шуд. ба майдон мебарояд футболбоз бо рақами 4 аз курсии бозигарони эҳтиётии ин тим Қамариддин Ғаффорзода ва аз эҳтимол дур нест Диловар Ҷамшедзода майдонро тарк кард. бале, Диловар ки осеб гирифта буд дар ҳолати қаблӣ акнун аз майдон гирифта мешавад. дар рақобате ки миёни ҳайатҳои ҷавонони ин ду даста буд, дирӯз 5-1 дастаи ҷавонони барқчӣ тавонист комёб шавад. ҳайати ҷавонони барқчӣ ҳам бисёр хуб аст. инҷо ирсоли навбатии тӯб Шаҳриёри Иноятулло, пас ба ҷаримагоҳ зарбаро мебинем ва дарвозабон баргардонд ин ҳолатро. Евгений Гриценко тавонист зарбаи футболбози барқчиро дар ҳолати қаблӣ бартараф кунад. партофти бисёр хубе аз сӯи Алиҷон Кароматуллозода дида шуд ба ҷаримагоҳ, аммо дарвозабон дар ин ҳолат бартарӣ дошт ва ӯ ба осонӣ ҳолатро тавре мебинед бартараф менамояд. хуб, боз ҳам футболбозони дастаи равшан хато карда истоданд. акнун ҳуҷуми дигар бораи бозигарони ин тим тавассути канори рост. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, бозигари ҷавон Қамариддин Ғаффорзода дар ин ҳолат ба иштибоҳ роҳ дод. пешрои ҳаракати Ҷамшед Махсумовро ӯ дар лаҳзаи қаблӣ гирифт. ҳоло мебинем ки аз вазъияти стандартӣ чӣ гуна истифода мебаранд футболбозони дастаи равшан. мумкин аст ки ҳатто зарбаро сӯи дарвоза ҳам иҷро карда шавад. Махсумов аслан тайёри дида истодааст барои иҷрои зарба. ва тавре мо мебинем зарбаро сӯи дарвоза буд ки ин ҳолатро бартараф кард. Куае Готсон зарбаи баъди бозигари дастаи равшан ҳам бартараф карда мешавад, аммо ин дафъа сӯи дифоъгари барқчӣ. маълум мешавад ки Салоҳиддин Эргашев зарбаро зад дар ҳолати дуюм. Куае Готсон
тӯбро аз дасташ раҳо кард. Баъдан фурсат пайдо шуд барои Салоҳиддин ва зарбаи задаи ӯ бо садгузории дифоъгарони Барқчӣ бартараф шуд. дастаи Барқчӣ дар ин гуна мавридҳо албатта кӯшиш мекунад то дахлнопазирии дарвозаи худро нигоҳ дорад, аммо барои онҳо лаҳза ба лаҳза акнун мушкил шуда истодааст. Шеридин Бобоев бо ишора ба ҳамдастааш қайд мекунад ки чаро ирсоли тӯб хело баланд ва нодуруст анҷом дода шуд, дар ҳоле ки инҷо мумкин буда аз фурсат истифода бурда бозигарони дастаи Равшан ҳисобро баробар кунанд. Маркович муваффақ намешавад ва Шеридин ишора бар он дорад ки мумкин буд дар ҳамон ҳолат тӯбро заминнокӣ равон кунад Маркович. каме дарҳам барҳамӣ дар ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ аст, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. Фредрик Асанте тавре дидед зидди Алиҷон Кароматуллозода қоидаи бозиро вайрон кард. танҳо Фредрик Асанте дар пеш боқӣ мемонад ва тавони бозигарони дигари дастаи Барқчӣ хело хафо бозӣ карда истоданд. Асанте дар навбати худ дар танҳоӣ мубориза бурда метавонад имкониятҳои муайянеро ҳам пайдо кунад. боз як ирсоли дигар Куае Готсон ин ҳолатро бартараф кард. Зарбаи навбатӣ ва ҳисоб баробар 1-1. дӯстони гиромӣ, ба тавре мо шумо мебинем дар дақиқаи 61-уми рақобат ба дастаи Равшан муяссар мешавад ки голи ҷавобиро ба дарвозаи ҳариф равон кунад. хело саривақтӣ буд ин гол, зеро дастаи Равшан ҳуҷумҳои зиёд ва хатарнокеро ба роҳ монд ва ниҳоятан ба онҳо муяссарам шуд ки ба задани гол даст ёбанд. хуб, гол ба номи футболбози хатти ним муҳофиза, бозигари рақами 28 Милованович навишта мешавад. метавонед бубинед ҳолатро ки зарбаро чӣ гуна Милованович иҷро кард. На он қадар зарбаи қавӣ буд, аммо хело зарбаи ҳадафмандона аз сӯи ӯ. ва дарвозабони ҳариф ҳам дуруст дида натавонист ки чӣ гуна тӯб сӯи дарвозаи ӯ равон шуда истодааст. ана ҳамин ҳолат. Равшан акнун боз парубол кушода шояд фишорро зиёд мекунаду дар идома фурсатҳои навбатиро ба миён меорад. аммо дар ин байн ба Барқчӣ ҳам гоҳ ногоҳ тавре мо болотар гуфтем имкон даст медиҳад то дар аксул ҳуҷумҳо фаъол бошад. Шеридин Бобоев аввалин шуда ба тӯб расид ва дар ин мубориза тавре дида мешавад қоидаи бозӣ вайрон шудааст аз сӯи футболбози дастаи Барқчӣ. Меҳрубон Ғаффорзода дар лаҳзаи қаблӣ зидди Шеридин Бобоев тавре ишора мешавад берун аз қоида мубориза бурд. Саиди Ковусшо дар назди тӯб. ҳоло ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ мебинем. боз як зарбаи дигар Абдураҳмон Нозимов ин дафъа зарба зад ва зарбаи задаи ӯ ҳам бартараф карда шуд. Саиди Ковусшо талошҳои навбатии ӯ натиҷа намедиҳад.
нимаи дуюми рақобат бо иштироки ҳарду ин дастаҳо нисбатан ҷолиб ва диданитар сурат гирифта истодааст. абдураҳмон нозимов ба канори рост пас дод. боз мо ирсоли тӯбро мебинем, аммо ин партоф натиҷа намедиҳад. Сорбон ғиёсов хеле хуб мубориза бурд. саиди ковусшо аз чап ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва ин ҳолат бартараф шуд. мубориза идома дорад. аз дур акнун боз ҳам як зарбаи дигарро мебинем ва дар ин ҳолат абдураҳмон нозимов зарбаи худро хато равон кард. зарбо аз дур гӯем имрӯз кам набуданд бо иштироки абдураҳмон нозимов, аммо бештаре аз онҳо тавре дида мешавад хато мераванд. аз прессинг баромадан мушкил шуда истодааст барои футболбозони дастаи барқчӣ, аммо дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем қоидаи бозӣ вайрон шуд ва агар хато накунам боз довар корти зард ҳам нишон дод ба футболбози дастаи равшан. ба азизбек ҳаитов тавре маълум мешавад корти зард нишон додааст довари рақобати имрӯза. истиёди мураббиёни дастаи барқчиро мо мебинем ин лаҳзаҳо. алифбек беромов, салоҳиддин ғафуров ва ҳамчунин алишер туйчиев. боз ҳам тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи равшан боқӣ мемонад. шеридин бобоев ба канори рост хост тӯбро равон кунад, аммо муваффақ нашуд. ва боз як ҳолати дигаре ки мо тавре мебинем қоидаи бозӣ вайрон шуд. азизбек ҳаитов бояд аслан эҳтиёт кунад, зеро тавре мо медонем як корти зард дорад. насрулло кабиров дар ин гуна мавридҳо шояд каме гузашта мекунад, аммо ҳолатҳои баъдиро ҳатман ба таври ҷиддӣ назорат карда мумкин аст ҷазо ҳам диҳад. азизбек истеъдоди хуб аст, вале баъзан вақтан ҳамин гуна амалҳо ва рафторҳояш дар майдон чандон ӯро зеб намедиҳанд. ва чанде пеш дар бозии дастаи мунтахаби олимпии кишвар ҳам муқобили филиппин ду корти зард гирифту он ба корти сурх табдил ёфт ва баъдан мо тавре дидем азизбек ҳаитов дар бозии бисёр муҳим барои тими олимпии кишвар зидди сурия дар даври охир кӯмак карда натавонист.
خب بعد از چند لحظه تغییرات رو در حیاتی دسته برقچی خواهیم دید. окей, ду футболбоз барои ба майдон баромадан омода мешаванд. хуб, омода шуда истоданд футболбозони эҳтиётии дастаи барқчӣ ва дар ҳамин танаффуси ба миён омада онҳоро иваз кардан ҳам ба мақсад мувофиқ аст. легионерҳое ки ҳастанд ба онҳо имконият дода мешавад ва боз як футболбози дигаре ки ба майдон мебарояд бо рақами 62 муҳаммаҷон мираҳмадов аст. дастпарвари худи равшан ки тобистони имсол ба ҳайати барқчӣ гузашт, бештари вақт дар ҳайати ҷавонони барқчӣ бозӣ дорад. узви дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаҳои кишвар аст муҳаммаҷон мираҳмадов. ҷавидон хушвақтов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ба ҷаримагоҳ. гритсенко ин ҳолатро бартараф кард. боз як зарбаи дигарро мо дидем ва талошҳои футболбозони дастаи барқчӣ дида мешавад. боз як зарбаи дигар ва гритсенко ин ҳолатро ҳам бартараф мекунад. салоҳиддин эргашев партофтиӯ ва дарвозабон ин ҳолатро албатта хело хуб бартараф карда тавонист. сари вақт аз мавқеи худ пеш баромад куае готсон дар лаҳзаи қаблӣ. хуб, тағйиротҳо дар ҳайати дастаи барқчӣ баъд аз чанд лаҳзаи дигар сурат мегиранд. мо чанд дақиқа пештар аз ин як тағйироти иҷбориро дар ҳайати ин тим дидем. меҳрон надаминов тӯбро аз даст дод. салоҳиддин эргашев аз канори чап гузариши ӯ хело хуб, аммо баъдан қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз сӯи салоҳиддин. ҳаракатҳои инфиродии бисёр ҷолиб дорад салоҳиддин эргашев. мо чунин ҳунарнамои хуби ӯро дар мавсими гузашта дар ҳайати дастаи вахш ҳам дида будем. хуб, фредрик асанте аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ рақами 26 артур патрик мебарояд. ҳамчунин муҳаммаҷон мираҳмадов ба ҷои масрур қиёмиддинов бозиро давом медиҳад. ба ин тартиб се нафар то ҳамин лаҳза дар ҳайати дастаи барқчӣ иваз карда шуд. боз дар курсии бозигарони эҳтиётӣ дарвозабон Сафармат Ғаффоров, ҳамчунин дифоъгар Мунис Саид Олимзода, ним муҳофизатгарон Нуриддини Орёнмеҳр, меҳрубон Ҳамидов, боз Дубир Амин ва ҳамлагар Боатенг Фримпонг ҳастанд. дар ҳайати эҳтиётӣ дастаи равшан бошад тавре дида мешавад муҳаммад Раби Раҳматуллоев, Бахтовари Хуршед, Саид Исроил Саидов, Ҷамшед Муродов, Ишмаил Антви, Амирҷон Сафаров, Муҳсин Абдуғаффоров ва Окоронкво Чукву Бека қарор доранд. аммо ҳоло ивазшавии бозигарро дар ҳайати дастаи равшан то ҳамин лаҳзаҳо надидем. муҳаммад Камол бубинед аз ин ҳолати мушкил аз прессинг чӣ гуна хуб берун мешавад ва баъдан боз ҳам тӯбро нигоҳ дошт. футболбози мазкур дар давоми 3 соли охир бисёр ҳам бозии хубу устуворро дар лигаи олӣ нишон дода истодааст. қаблан дар кӯктош ва 2 мавсими охир дар ҳайати дастаи барқчӣ. хуб, фурсат барои дастаи барқчӣ боз ҳам пайдо мешавад ва имконияти дуюм чӣ гуна ба онҳо муяссар шуда истодааст ки ба осонӣ ба дарвозаи ҳариф голи дуюми худро равон кунанд.
ва боз ҳам беназмиву бетартибӣ дар бозии дифоъгарони дастаи равшан дар ҷаримагоҳи худ ин хел бозӣ кардан аслан мумкин нест дӯстони гиромӣ ва мо шумо ҳатман саҳнаи такрориро мебинем. ҳолате ки муҳаммадҷон мираҳмадов ирсоли тӯбро анҷом дод. баъд аз ин бубинед касе нест ки пеши роҳи ҷовидон хушвақтовро бигирад. оҳистаак ӯ тӯбро равон мекунад. меҳрон мадаминов озод аст. ӯ тӯбро ба дарвоза ӯ равон карда истодааст. саёди ковусшо аввал дар мубориза мавқеъро аз даст дод. алиҷон кароматуллозода бошад чанд лаҳзаи боз истод. баъдан вақте ӯ ҳаракатро шурӯъ кард аллакай дер шуда буд ва мо шумо бори дигар метавонем бубинем ки умуман дифоъгарон дар ҳайати дастаи равшан тартибу низомро дуруст нигоҳ надоштанд. салоҳиддин эргашев аз майдон гирифта шуд. ба ҷои ӯ амирҷон сафаров акнун ба майдон баромад. ин нахустин тағйирот дар ҳайати дастаи равшан аст. фурсат барои саиди ковусшо метавонад ба миён ояд, аммо пеши роҳи ӯро бисёр олӣ мегирад футболбози дастаи барқчӣ дар лаҳзаи қаблӣ. ҳуҷуми футболбозони равшан идома дорад. ирсоли навбатии тӯб, аммо талошҳои шеридин тавре дидед натиҷа надод. хуб, ҳолати такрории ҳуҷуме ки равшан қаблан аз канори чап роҳандозӣ кард барои мо пешниҳод карда шавад бисёр ҷолиб хоҳад буд. онҷо чӣ тавр ба футболбози дастаи барқчӣ муяссар шуд пеши роҳи ҳарифро гирад. хело гӯем қобили таваҷҷӯҳ буд. ҷамшед мақсумов пас медиҳад ба сорбон ғиёсов ва ӯ дар додани пас ба ҳамдастаҳояш махсусан ба бозигарони хатти миёнаи майдон дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем андаке хатоам кард. ҳоло вақт аст барои ба худ омадан, барои наҷот додани бозӣ, зеро тавре мебинед ҳоло дақиқаи 77 бозӣ сипарӣ мешавад. 13 дақиқа аз вақти асосӣ ва ҳамчунин боз дақиқаҳои иловагӣ дар пешанд барои равшан. баъд аз сар додани голи якум хело зуд ҷавоб гардонд равшан. акнун дар ин ҳолат чӣ гуна мешавад боз мушоҳидаро давом медиҳем. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва ин ҳолат тавре мебинед аз сӯи дарвозабон бартараф шуд. саиди ковусшо боз як ирсоли дигар, бисёр партофти хубе буд. имконияти зарбазанӣ инҷо пайдо мешавад, вале мисли зарбае ки боиси гол шуд милованович оҳистаак тӯбро сӯи дарвоза равон кард, аммо ин дафъа тавре мо дидем аслан зарба аз ҳар ҷиҳат хато буд, зеро ба самти дарвоза нарафт. инак тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи равшан, муҳсин абдуғаффоров бо рақами 17 ба майдон мебарояд ва ӯ ба ҷои милованович бозиро давом медиҳад. футболбози дигаре ки вориди майдон мешавад ин бозигари рақами 94 окоронгво ибука аст. ба ҷои сорбон ғиёсов бозиро давом медиҳад. як дифоъгарро аз майдон мегирад сармураббӣ ва дар ҳол бубинед эътирозҳои худро вобаста ба амалкарди ӯ баён карда истодааст. иштибоҳҳо бисёр дағалона буданд аз сӯи
Сорбон Ғиёсов дар ҳарду мавриде ки гол ба дарвозаи дастаи Равшан зада шуд. Мираҳмадов боз партурси тӯбро анҷом медиҳад, аммо ин дафъа дастаояш имкон надоштанд барои соҳиб шудан ба тӯб ва мо тавре мебинем Рустам Хоҷаев, собиқ сармураббии дастаи Хуҷанд, дар паҳлӯи Дмитрий Черишев нишастааст. Аз рӯи хабарҳо ӯ ба ҳайси ёвари сармураббӣ дар тими Равшан кор карда истодааст. яке аз мураббиёни хуб дар лигаи олӣ буд Рустам Хоҷаев. ӯ дар қатори чанде аз мураббиёни дигари футболи меҳан курсҳои охирини омӯзиширо барои ба даст овардани муҷаввизи про ё литсензияи проро гузашта истоданд ва мумкин дар солҳои баъдӣ бозам фаъолияти мустақилонаи ӯро мо дар яке аз бошгоҳҳои лигаи олӣ мебинем. Далиев паси ҷавоби ӯ ба ҳамдасташ Артур буд, аммо иштибоҳ кард. Акнун фурсат ҳаст, зарба зада мешавад, аммо ин ҳолатро Муҳаммад Камол баргардонд. тӯб дар майдон боқӣ мондааст ва даҳаи охири бозӣ шурӯъ мешавад. Равшан барои ба даст овардани ҳадиақал як имтиёз ҳоло бояд ба таври ҷиддӣ муборизаро давом диҳад. ман агар мо ба бозии охири Равшан дар лигаи олӣ назар андозем, ин тим дар 10 бозии охири лигаи олӣ танҳо як бохт дорад. онҳо аз Вахш рӯзи 24 май мағлуб шуда буданд. хело хуб гузариши Саёди Ковузшо ва баъдан зидди ӯ вайрон шудани қоидаи бозӣ. Муҳаммадҷон Мираҳмадов маълум мешавад дар ҳамон лаҳза қоидаи бозиро вайрон кард. биёед бубинем. бале, андаке берун аз қоида бозӣ кард Мираҳмадов дар лаҳзаи қаблӣ. аслан Муҳаммадҷон Мираҳмадов ҳамлагар аст ва метавонад бевосита дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ дар нақши ҳамлагар бозиро давом диҳад дар ҳайати дастаи барқчӣ ба ҷои Фредрик Асанте. Артур ки муҳофизатгар аст дар маркази майдон бозиро ба ҷои футболбози дигари бақчӣ ки аз майдон гирифта шуд, Масрур Қиёмиддинов давом медиҳад. хуб, дар ҳамин нуқта 3 нафарро гузоштам ва фикрам он қадар ҳоҷат надорад дар девори дифоӣ, вале дарвозабони барқчӣ ба чӯин хулоса омад. Саиди Ковузшо барои зарба задан тайёрӣ мебинад, аммо аз эҳтимол дур нест ки мо ирсоли тӯбро мебинем. бале, ҳамин таврам ҳаст, фурсат пайдо шуд ва ҳисоб 2-2 дӯстони гиромӣ ва мову шумо тавре мебинем. ба дастаи Равшан инак муяссар мешавад ки голи ҷавобиро ворид кунад. беҳтарин имконият барои Окоронкво Ибука ва ба ҳамин тартиб футболбози мазкур ҳисобро баробар кард. ҳоло дӯстони гиромӣ ҳатман саҳнаи такрориро хоҳем дид ва онҷо метавонед бубинед чӣ гуна холигии зиёде буд дар рӯбарӯи Окоронкво Ибука ва ӯ аз ин имконияти худ самаранок истифода бурд. ана ҳамин ҳолат касе аз ӯ муроқибат намекунад, ӯро холӣ гузоштанд бозигарони барқчӣ ва футболбози Равшан аз имконият бисёр олӣ истифода бурд. Саёди Ковузшо ҳам дар навбати худ ирсоли бисёр хуберо ба ҷаримагоҳ равон намуд. дигар бора ба Равшан муяссар шуд ҳисобро баробар кунад. ҳассосияти бозӣ акнун дар дақиқаҳои поёнии рақобат боз ҳам бештар мешавад.
маркович аз канори рост ба ҳуҷум пайваст мешавад. фаули мухлисон зиёдтар шуда истодааст ин лаҳзаҳо дар клуб арена ва онҳо ҳарчи бештар тарғибу ташвиқ мекунанд дастаи мизбонро то ин ки ба сӯи комёбӣ ҳаракати худро давом диҳад. ду бор бар ивази хатоҳои футболбозони равшан барқчӣ гол зад, аммо ҳар ду маротиба натавонист бартарии худро нигоҳ дорад. ирсоли навбатии тӯб акнун ин вазъият аз ҷониби меҳрубон ғаффорзода бартараф карда шуд ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ аст бо иштироки бозигарони равшан. вазъияти стандартӣ имконияти хубе хоҳад буд барои бозигарони шаҳри кӯлоби бостонӣ. ҷамшед махсумов ҳоло иҷозат дода намешавад. каме нофаҳмӣ аст байни футболбозон дар ҷаримагоҳ. насрулло кабиров маҷбур шуд ки дахолат кунад. ва мо шумо акнун мебинем ки инҷо ин партов чӣ натиҷа медиҳад. ирсоли аввал ҳеҷ натиҷае надод. боз як партофти дигар. дарвозабон ҳангоми баромадан аз мавқеи худ бо футболбози дастаи равшан бархӯрд. баъд аз ин тавре маълум мешавад боз ҳам куае готсон бархӯрдаасту каме дар ҳамон лаҳза тавре мо дидем осеб гирифт куае готсон. такроран дидан мумкин ин ҳолати аввал вақте бо шеридин бобоев бархӯрд, баъдан вақте ба хафо тоб мехӯрд боз ҳам ҳамо ба замин афтидани ӯро дидем. муҳсин абдуғаффоров бошад дар навбати худ. дар ҳамон лаҳза зарбаро иҷро кард. хело нимаи дуюм ҷолибу диданӣ ва пуршиддат сурат гирифта истодааст. қисми аввалро ба пуррагӣ ҷуброн карда тавонистанд дастаҳо. нимаи аввал нисбатан бозии дилгиркунанда аз ҳар ду ҷониб барои мо пешниҳод шуда буд. касби имтиёзҳо дар ҳар кадоме аз бозиҳои дар пеши дода. инҷо боз як фурсати дигар барои дастаи барқчӣ ва бубинед ки иштибоҳҳои монанд ба қаблиро бори дигар бозигарони дастаи равшан содир мекунанд дар ин лаҳзаҳо. чунин ба назар мерасад ки хатоҳо имрӯз тамом шуданӣ нестанд. ин дафъа акнун ибука ба хато роҳ дод. меҳрон мадаминов пас дод, вале тавре мо дидем азизбек далиев ба тӯб нарасид. меҳрон мадаминове ки дар голи қаблӣ иштироки бевосита дошт. ва мо бори дигар ҳолатро мебинем чӣ гуна ибука ба хато роҳ медиҳад. поёни рақобати имрӯза боз ҳам ҷолибтару диданитар бояд сурат гирад. хуб вай роштани қоидаи бозиро инҷо довар ба эътибор мегирад. корти зардам ба фикрам нишон дода шуд ба шаҳриёри иноятулло. бале, корти зард ба шаҳриёри иноятулло. равшанро дар пеш тавре гуфтем бозиҳои бисёр ҳассосу муҳим. рақобат бо истиқлолу вахш дастаҳои дуюму якуми ҷадвал интизор аст. онҷо дақиқан маълум хоҳад шуд ки то куҷо равшан имконият дорад барои чемпионӣ. лек дар умум агар бигирем имрӯз се имтиёзро ба даст наовардани онҳо боис бар он хоҳад шуд то қафомонии ин даста аз истиқлолу вахш идома ёбад. ҳарчанд каме тафовути имтиёзиро кам мекунам бо дар назар дошти оне ки бозии ба нақша гирифта шуда дар ин давр бо иштироки вахшу истиқлол сурат намегирад, аммо мо тавре мебинем
ҳолате ки ҳаст дар рафти бозии имрӯза то дақиқаи 90 ҳисоб ҳоло 2-2 баробар. аммо Равшан хело фаъол аст. боз ҳам зарбаи кунҷӣ кор мекунад ва вазъиятҳои стандартӣ дар ин гуна лаҳзаҳо хело кӯмаки зиёд ҳам расонида метавонанд. бозигари дастаи Барқчӣ ишора карда истодааст ки ба ӯ кӯмаки тиббӣ лозим ва довар ҳам ба фикрам иҷозат дод то кӯмак расонида шавад ба легионери дастаи Барқчӣ. акнун муҳим аст ки чанд дақиқа вақт илова мекунад сардовари бозии имрӯза Насрулло Кабиров ба қисми дуюм. бо дар назар дошти дақиқаҳои талаф ёфта шояд бештар аз 5 дақиқа ҳам илова шавад. иҷозат дода шуд. ирсоли тӯбро мебинем. дарвозабон Куае Готсон аз мавқеи худ пеш баромаду ҳолатро бартараф кард. бале 6 дақиқа, мо зиёда аз 5 дақиқа гуфтем, маълум мешавад ки 6 дақиқа зам карданд. хатои бозигари дастаи Равшан, аммо инҷо чӣ? довар ишора мекунад ба қоида вайронкунии футболбози тими мизбон. биёд бубинем ҳолатро як бори дигар. анам инҷо маълум мешавад ки зидди Муҳаммадҷон Мираҳмадов қоидаи бозиро футболбози дастаи Равшан дар ҳолати қаблӣ вайрон кард. бозигарони Барқчӣ ҳоло тавассути канори чап ба ҳуҷум мегузаранд. имконияти хубе метавонад ба миён ояд. на, Далиев аз ҳад зиёд тӯбро дар худ нигоҳ дошт ва баъдан чун тӯбро аз даст дод маҷбур шуд қоидаи бозиро ҳам вайрон кунад. бозии ояндаи Равшан тавре гуфтем зидди Истиқлол аз рӯзи 26 октябр тими Барқчӣ бошад дар доираи рақобатҳои баъдии худ. ҳоло баъдан дар ин бора мегӯем. инҷо ҳуҷуми футболбозони Равшан буд ки он бартараф шуд. Саиди Ковузшо пас медиҳад ба Амирҷон Сафаров. Саёд боз ба марказ тӯбро равон мекунад. абдураҳмон Нозимов ба канори рост тӯбро равон кард, аммо ин партоф натиҷа надод. тӯбрабои бисёр хуби Азизбек Ҳаитов. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, аммо дарвозабон Куае Готсон хело олӣ инҷо ҳаракат дорад. хуб, Барқчиро дар пеш бозии бо Иста Равшан дар хона интизор аст. 25 октябр баъдан онҳо зидди Эсхата дар сафар бозӣ мекунанд 2 ноябр ва рақобатҳо тибқи нақша 9 ноябр бо бозӣ зидди Хуҷанд барои дастаи Барқчӣ ҷамъбаст мешавад. мо тағйиротҳои навбатиро дар айти дастаи Барқчӣ ҳоло мебинем. ҷойдон Хушбахтов аз майдон гирифта шуд. ба ҷои ӯ Боатенг ба майдон мебарояд бо рақами 49 ва футболбози шумораи 13 Онана Жайдрус Ландри аз майдон гирифта мешаваду Рами Дубин бо рақами 21 вориди майдон шуд. аз 6 дақиқа вақти илова кардаи довар 3 дақиқаи он аллакай хотима ёфт. фаули бозигарони дастаи Равшан идома дорад ва инҷо ҳолати ба миён омадаро бубинед чӣ гуна мушкил аст барои Барқчӣ. аз удаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд.
аслан касби як имтиёзам дар ҳамин гуна бозии сафарӣ зидди яке аз дастаҳои пешсаф барои барқчӣ натиҷаи бад нест. мо болотар гуфтем ки вақтҳои охир зидди дастаҳои пешсафи лигаи олӣ доимо онҳо натиҷаи хуб ба даст меоранд. муҳаммадҷон мираҳмадов тӯбро гирифт. идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем. партофт ба канори чап. андаке дар лаҳзаи пас додан ӯ хато кард, вале зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд ва тавре дида мешавад муҳсин абдуғаффоров ба иштибоҳ роҳ дод. қоидаи бозиро ӯ вайрон карду бо корти зард ҷазо дода мешавад. бори дигар метавонед бубинед ҳолатро. мираҳмадов нақша дошт ба канори чап ба Збекдалиев тӯбро равон кунад. табибон ба майдон мебароянд то ин ки ба муҳаммадҷон мираҳмадов кӯмаки худро расонанд. бозигари ҷавон дар тӯли дақиқаҳое ки дар майдон аст худро хеле хуб ва фаъолона нишон дода истодааст. аммо идовар мешавам ки аслан ӯ дар ҳайати ҷавонони дастаи барқчӣ бозӣ мекунад ва бозигари мазкур қаблан дар ҳайати ҷавонони равшан буду гоҳ-ноҳ дар ҳайати асосии ин тим ҳам ба майдон мебаромад. аз ҷумла дар рафти мавсими гузашта мо чунин ҳолатро медидем. тавре медонед дар осиё мисли қитъаҳои дигар чемпионати қоравӣ ё ҷоми осиё байни дастаҳои наврасони то 17 сола ҳама сола сурат мегирад. муҳаммадҷон узви дастаи наврасони то 17 солаи кишвар аст. айни замон байни наврасони то 16 сола бозӣ мекунад ва аз соли оянда метавонад дар рақобатҳо бо иштироки дастаҳои наврасони то 17 солаи кишвар ҳунарнамоӣ кунаду барои баромадан боз ба ҷоми ҷаҳонӣ талош варзад. Азбекдалиев зарбаро зад, аммо тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт. боз ҳам тӯб ба нимаи майдони равшан равон карда мешавад. 6 дақиқа вақти илова кардаи довар хотима ёфтааст, вале бо дар назар дошти оне ки тағйиротҳо буд, ивази футболбозон буд, кӯмаки тиббӣ расонидан буд. онҳоро ба эътибор гирифта боз Насрулло Кабиров каме дигар вақт зам хоҳад кард. Саиди Ковусшо ба марказ боз тӯбро равон мекунад. Алиҷон Кароматлозода ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ба канори рост. партофти тӯбро мебинем. ин ҳолатро бозигарони барқчӣ бартараф карданд ва тамом. бо ҳамин садои уштаки довар баланд шуд. тақрибан 1 дақиқаи дигар зам кард Насрулло Кабиров ва бозӣ бо иштироки барқчӣ, ҳисор ва равшан мусови 2-2 хотима ёфт. рақобат дар сафар дар майдони дастаи равшани кулоб сурат гирифт ва корти зард ба Евгений Гриценко ҳам нишон дода мешавад барои эътирозҳое ки дар охир ба сардовари бозӣ баён дошт. ҷои таъкид аст ки барқчии шаҳри ҳисор касби имтиёзҳоро аз дастаҳои пешсаф идома медиҳад баъд аз он ки аз тимҳои дигар имтиёз гирифта буд. имрӯз аз равшан ҳам имтиёз мегирад, ҳарчанд дар марҳилаи якуми чемпионат онҳо аз равшан мағлуб шуданд. бисёри сипос мегӯем ки тӯли ин муддат ҳамроҳи мо будед. тамоми рӯйдодҳои асосӣ дар рақобати имрӯза дар қисми дуюм сурат гирифтанд ва як бозии хуберо мо маҳз дар нимаи дуюм бо иштироки равшани кулоб ва барқчии ҳисор тамошо кардем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр, бинандагони гиромӣ.